салом дӯстон, хушомадед ба канали Некатоп. Боз як видеои дигар мувофиқи талаби шумо мо омода намудем. Дубай ин мӯъҷизаи араб ба ҳисоб меравад. Дар ин ҷо дар ҳама соҳаи кишвар аз иқтисодиёт то фарҳангу сиёсат дар ҳоли пешрафт аст. Шаҳри Дубай на танҳо бо биноҳои нотакрораш мардумро мадюни худ кардааст, балки одобу расму оини ҷадиди ғайриоддиашон низ мардумро ҳайрон кардааст. дар ин навор чизҳоеро ба шумо нишон медиҳем, ки ғайр аз Дубай дар ягон ҷои дигар дида намешавад. хуб, наворро сар мекунем, рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред, баъдан дар шотон пул партоен. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. вуҷуди нефт ин минтақаи заминро яке аз сарватмандтарин шаҳрҳои дунё таблил додааст. сокинони Дубай, ки ҳамагӣ 12% аҳолии ин кишварро ташкил мекунанд, ғарқи боигарӣ шудаанд. шояд шумо ҳайрон шавед, ки шаҳрвандони Дубай дар рӯзи аввали корияшон ҳаққалан музди меҳнаташон пешпардохт бо ҳаҷми $10,000 мебошад ва баъд оҳиста оҳиста музди меҳнаташон боло меравад ва дар муддати якчанд вақт ва баланд шудани вазифа дар охир музди меҳнаташон ба $100,000 мерасад. ин пуле аст, ки барои боқимонда мардуми ҷаҳон ҷуз орзуе беш нест. дар вақти таваллуди навзод ҳукумат ба ӯ аллакай $60,000 тӯҳфа карда ва боз ба ӯ як миқдоре замин тӯҳфа мекунад. баъд аз оне ки онҳо калон мешаванд, кадоме агар хоҳад дар тамоми мамлакатҳои ҷаҳон аз ҳисоби давлат метавонанд таҳсил кунанд ва гузашта аз ин ҳукумат ва боз бар онҳо ҳар моҳи $2,000 барое ки ҷейбашон бепул намонад медиҳад. дар ин давлат аз сабаби оне ки мардум беҳад зиёд тиллоро хариду фурӯш мекунанд, ҳукумат маҷбур шудааст ки дастгоҳҳои тиллофурӯшии худкорро дар саросари шаҳрҳо насб кунад. мардуми ин ҷо метавонад тиллоро ба мисли ширинӣ бе ягон мушкилӣ харидорӣ кунад. дар Дубай мошинҳои варзишӣ ба монанди ламба касеро ҳайрон намекунад. барои ҳамин мошинҳои варзишиашонро аз тилло ранг мезананд, то шаҳрвандони Дубай ба он савор шаванду хиҷолат накашанд. имрӯзҳо корҳои ғайриқонуниро дар Дубай анҷом додан ғайриимкон аст, чунки тамоми шаҳрҳо бо камераҳои доно насб карда шудааст. дар ин ҷо баъзе этикетҳои аҷибе аст. масалан, шумо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ наметавонед сақич хоҳед ё ин ки об нӯшед, чунки ин корҳо рафтори бад дар ин шаҳр ба ҳисоб меравад. агар кардед, шуморо ҷарима мекунад. агар ин корро хело нозук ва моҳирона анҷом ҳам диҳед, боз ҳам ба чанг меафтед, чунки ҳама ҷо шуморо тавассути дурбинҳо назорат мекунанд. дар дохили метро ҳар касе метавонад корманди махсусе бошад, маҳз шуморо назорат барад ва онҳо ягон хел либоси махсусе надоранд. дар айёми рамазон тамоман кӯшиш накунед, ки обу ғизо истеъмол кунед, ҳатто агар шумо мусофир бошед ва ё ки мусулмон набошед. як чизи дигар ин аст, ки агар шумо бо мошини кӯҳна ва чиркин дар дохили шаҳр давр бизанед, шуморо муҷозот хоҳанд кард ва шумо ҳақ надоред, ки мошинатонро худатон бишӯед ва ин кор хилофи расми ин шаҳр ба ҳисоб меравад. дар дохили шаҳри Дубай фақат мошинҳои люксу гаронбаҳо дар ҳаракатанд. шумораи онҳо то дараҷае зиёд аст, ки ин саҳнаро дигар дар ягон манотиқи ҷаҳон дида намешавад. ҷурму ҷиноят дар ин минтақа дар пасттарин сатҳ нисбати дигар давлатҳо қарор дорад. ин ҳама барои он аст, ки дар Дубай ҳукумат худ қонунро сахт эҳтиром ва иҷро мекунад ва касоне ки қонунро мешкананд ба шиддат муҷозот мешаванд. давлати Дубай барои полисояш қиматтарин мошинҳои ҷаҳонро харидорӣ кардааст. масалан, аз ламборгини сар карда то феррарию бентли дар хизмати полисҳост. илова бар ин, Дубай боз тезтарин мошинҳоро барои полисаш харидорӣ хоҳад кард. гузашта аз ин, боз ба полисҳо квадрокоптери полисӣ сохта доданист, ки ин хело ғайриоддист ва дар нақша аст, ки ҳамин гуна коптерҳои парранда ба полисҳои дохили шаҳрӣ тақсим карда шавад. агар ин кор амалӣ гардад, аз полис пинҳон шудан дар ин шаҳр кори душворе хоҳад буд. бо вуҷуди қонуни сахти ин кишвар, ҳамасолаш сайёҳони зиёде аз саросари дунё ба ин ҷо меоянд ва ин ҳайратангез нест, чунки танҳо дар ин шаҳр мешавад, ки маҳсули дасти беҳтарин муҳандисон ва таррохони дунёро дид. бурҷи халиф яке аз баландтарин биноҳое дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад, ки ин ҳам яке аз дастовардҳои нодири Дубай мебошад. ин бино дорои 163 манзил буда, баландиаш ба 828 метр мерасад.
خب این بود دوستان عزیز یک چند فکته که درباره دبی به شما گفتیم. اگر مشکل نباشد یک لایک مونید و در کانال ما ابونه شوید، ما برای شما کار خواهیم کرد. خیر دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.